ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуме ки дар YouTube ҳастен, дурай ватан ҳастен, моро ҳар рӯза тамошо мекунед. Хоб имрӯз числа 30 октябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ дӯстон пешкашон мешавад. хато накунем, 12 дона хона ҳастае ки пешкашон мекунем. замини фурӯшӣ ҳам дорем. 4 сотих замин дар ноҳияи Фирдавсӣ ҳастае. хуб, баъдан яъда када замин ва хона дар кора эълон мекунем. хулоса навори беҳтарин баҳри шумо. баъдан барои қабули реклама чизе ки дорен дар WhatsApp муроҷиат бикунен. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somontaje дигар сайтҳо реклама када фурӯшта мегузорем. дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. аз куҷо хона дар кораи комментария нависен навора сар. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед? борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? ба шумо ширкати Акаи Нозима тавсия метавонем ки зиёда аз чанд солҳо оид ҳамин система кору фаъолият кардастанд ки 4 та WhatsApp-шона мегузорам. фақат аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон омада ба мошиношон бортона мегирам прямо Туркистон. ҳаши ҳар ҳафтаина бор мебарам ба Туркистон бачаҳо. бор бурда мешавам. ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдату, Бохтар, Вахш, Хуросону, Ҷиликулу, Шаҳритӯзу, Ёвону, Нораку, Данғара, Темурмалику, Фархору, Ҳамадонӣ, Восекло ва дигар самто бор рӯй мекунам бачаҳо. ҳар ҳафта худо хоҳад борҳошон меравам. фақат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунед. марҳамат дӯстон, дар 4 та WhatsApp-шон занг заа рӯй кунем боротон. дӯстон нигоҳ кунед, мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. манда замин дар кораи 1 сотихай, 2 сотихай ёки 3 сотихай аз наздикии Душанбе боша мешава мегам. кадомитон замини фурӯшӣ дорен? 1-3 сотих ёки 3 сотих зиёдтарам боша, агар ҳамин рақамҳои WhatsApp-и Акара мегузорам аз номи канали Саудо ТВ, ака хати чахчах кунен, заминотона мехара бачаҳо. ҳамин акада просто замин дар корай мега ки мада замин дар кор наёфтестам. кадомитон дорем ба дили пир муроҷиат кунен, ҳамин ака замини шуморо мехарам. чахчах кунен, муомила кунен. якай дигари мега ассалому алайкум дӯстони азиз. мода хона дар корай территорияи шаҳр боша, квадраташ камам боша мешава мега то 200 000 сомона. кадомитон дорен зангмон бизанен, мо мегирем. WhatsApp ёки рақамҳои дастӣ дар рӯи экрани шумо. занг занед ба дили пир. территорияи шаҳр да боша, агар квартира боша, яъне ки квадрати кам боша, бо хубай ки мисол бачини ҳами 200 000 сомона. 8 нафари шароит дора, 8 нафари надора. оидам хеле эълоно ҳам дар WhatsApp-и ма муроҷиат кунед, худо хоҳад кортона ҳал мекунем. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонара бениҳоят арзон мондан сабаби савдошавӣ сум дар корай ба ҳам хотир срочнаи бадай. хона дар ноҳияи восеҳай, участкаи Диржин, ибрат астай ку соседи ибрат. об дар ҳавлӣ шланга дидастен. об свед ҳаст, 250 000 сум нархаш, дорои 3 хона, масоҳати 4 сотих замин, гирдаш маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ тайёр, ҷойи барои агарот, ҷойи калон мондагӣ, барои ҳавлӣ ҷой ҳаст. хона дар наздикии мактаб, магазин, масҷид, дарахтҳои мевадиҳанда дора, ҷойи ободай. 3 дар хона дора, 5x3 ва калидори 5x3 дора, кухнӣ дора, баня дора, ҳоҷатхона дора, калидор дора. ҳамаш ҳастай ба района 2 сомонда аз ҳамин хона мерен. марҳамат дӯстон, хона падабои тайёрай. и хеле нархҳо редка мешава. фақат одамое ки сумтон тайёрай ҳамон нафаро занг занен. хеле кредит мегирем, кредит метем, нимшабатем, нимшабад метем, 150 шабатем, 100 дикашабад метем. и хеле накунен. фақат конкретни серьёзниётон занг занен бачаҳо азиз, барем бигиремш.
дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замину, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. баъқл боша гузарен тамошо кунед. Силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Қиблаӣ, деҳаи Курпаида қарор дорад. ана ин хонамон дӯстон чӣ хел мебинед ҳамин ҳолат. 4 дар хона дора, масоҳати замини 6 сотихае, 310 та. ин хели нархҳо редка мешавад бачо. темболи дар территорияи шаҳр 4 хона 6 сотих. гирдаш маҳкам кардаги тапа тайёрай. бо наген ки Саудо ТВ чӣ ба хонаҳои арзон намемонӣ. 3 рақам мегзорам, муомила кунен. ҳама хонаҳо ремонт кардагӣ, андоза обши 12/3 подвал дора, гирди ҳавлӣ маҳкам ҳуҷҷат дора, об ва свет доимӣ ҳастай. хоб фундамент боз 12/3 рехтагиай, фундаментҳои времянка рехтагиай. хона бо хишти пухта сохта шуда, ҷои баланд, нагорнида ҷойгир ҳастай. медрои зиндагиро сар мекунӣ. 310 000 бачаҳо, хеле нархҳо камай. як занг занем бигем ки аз канали Саудо ТВ, дигар канал наген, фақат Саудо ТВ биген, хид мекунанд. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаро бинен, баъд шумо нарха бинен. хеле нархҳо, хеле хонаҳо, хеле сенаҳо. ҳамин фикр мекунем ки бетариф ҳамин канали Саудо ТВ-ро тамошо кунен, бисёртар монда мешавад. вақте хона зиёд савдо шид, бо зиёдтар равон кардан мегирам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, дар чорраҳаи худи Файзободай, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, як хона дора, 30 квадратный метр. мега 200 000-ш мегем, 200 000 сомонӣ. ду рақам дар рӯи экрани шумо. мактаб, балниса, масҷид, садиқ, бозор ҳама қарибае, бе ягон камбудӣ. ҳозир метонен занг занен, рақамҳошда боз маълумоти бештарша бигирем бачаҳои азиз. 200 000. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, анаи хона ҳам дӯстони азиз 200 000 ишам 30 квадратный метр. хоб анаи хона ҳам дӯстон дар ҳами худи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, пеши мактаб, масҷид, садиқ, бозору дигарода қарор дорад. яъне ки дута хона равон кардан 200 000 сумӣ 30 квадратияй. рақамошонда занг занен, аз номи канали Саудо ТВ акада салом бирасонед. ду рақам 200 60 68 69 203 92 68 68 занг занед. лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед. аз куҷо хона, замин, квартира дар кора, дар таги комментария нависен. Саудо ТВ ёфта намета бачаҳо. бисёро замонида мо дар хона дар кор, боид ин масъала муроҷиат накунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 сотих замин дорад, дорои 2 ҳуҷра. шаҳри Ҳисор, Уртабуз, Ганҷрез дар қарор дора. 240 000 нарх дора. Уртабуза маҳаллаи Ганҷрез. 2 мактаб дора, 2 комната ҳай, кухниш дар даруни хона ҳай. ремонтош фасон кардагӣ, барои зиндагӣ тапа тайёрай. 240 000 сум нарх дора ки бо худо хоҳад занг занен, масъия кунен, арзонтон мекунад. 240 3 сотих 2 хона. ватсап ахириш 26 та муроҷиат бикунем бачаҳои азиз. то баъдан чӣ гуфтанем, ҳами наворое ки мегузорем имконият ёфта, агар ба шарте ки
меҳнатуро хоҳиши қадrdонӣ кардан дорем. Як талай гонен навбарои мо тоб рава, хонаҳо савдо шава, иншоалло беҳтарин мешавад. Мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон дорои 3 ҳуҷра масоҳати 6 сотиқ замин. кӯчаи Умари Хайём, шаҳри Кӯлоб, 6 сотиқ 3 дар хона бо ремонтҳои дараҷаи олӣ 270,000 нархш. маҳаллаи Умари Хайём, 6 сотиқа заминаш, гирди хона полностью маҳкам кардагӣ, аз роҳи калон 500 метр болотар мебошад. нав ремонт кардагӣ, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳаммом дорад, кухнӣ дорад дар даруни хона. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимонак. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. квартира духонагай, масоҳаташ 55 метри квадратияй. дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода дар 10 этаж қарор дорад. мега ки 215,000 нарх мондиянд. ҳамин ҳолат перегородкаш кардагӣ тайёр, ҳолати коробка, шкатуру шпаклёвкаву абои ва дигароша кадомитон мегирен ба хости худтон, ба хости проекти дилтон мекуненш. хона дар якумин микрорайон, якумин маҳаллаи шаҳри Турсунзода, дом 11 этажа, хона дар 10 этаж қарор дорад. 55 квадрат ду хонага, 215 та нархи созай дӯстон. дар ин вақти замони ҳозир 215 та 55 квадрат созай. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ якхонага квартира дар якум этаж ки масоҳати 38 метри квадратӣ, деҳаи Шараф, ноҳияи Рӯдакӣ, 150,000 нархш. хона якум этажда, панелни дом 2 этажа, коробкаи холӣ бо чихеле ки мисол дилтон мехоҳад ремонт мекуненда, баъд бо далчи зиндагиро сар мекунед. деҳаи Шарафи, ноҳияи Рӯдакӣ, ба ном Селхози Пешина, ҳамин хел ном қатидусон. алишам мешавад. замини ягон хона боша алиши вариантам дорад. хитон оиди хона бо далши маълумотша бигиред. 38 квадрата 150,000 мега. ватсап шонда муроҷиат кунед, маъқултон боша агар бигиренш. аз мо фақат эълон кардан дӯстон. мо фақат эълон мекунем далчи бу тарафаш байни ҳартон. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад. бисёре мегӯянд ки фақат аз Душанбеву Рӯдакӣ квартираҳоро навор накунед, аз дигар территорияи мисол Тоҷикистонам навор кунед, аз ҷумла Шаҳринавай, Норакай, Ваҳдатай, Кӯлобай, Ҳамадонияи дигаро. анаи квартира дар ноҳияи Шаҳринав рӯбарӯи Амонатбонк дар қарор дорад. духонага квартира дар 9 этаж 64 квадратай, 265,000. сабаби хонаҳои коробка мондан дар чияй дӯстон? дар ӯ ҳастае ки арзонтарак. ба ҳамон хотир ма хонаҳои коробкара мисол бисёртар мемонем ки зури баъзеҳо намераса. охи ба ҳамон хотир расчёти ҳар касам гирифтан лозим ҳаст бачаҳо. 265-64 квадрат маъқул томоша бигирин, дар ҳамин дом қарор дорад. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 5 ҳуҷра масоҳати 6 сотиқ замин дӯстон, дар Гулбутаҳай, дар шаҳри Душанбе. чойлоби калон, ремонтҳои фасони замонавӣ. хоб дар инҷа ба фикри парам доштааст, нигоҳ куненда. хоб ремонтҳош хушрӯ кардагӣ, бо проекти замонавӣ бардоштагӣ хонара сохтагӣ дӯстон. ҳай расход кадам барои зиндагӣ кардан, сум дар кор савдо мекунанд. 790,000 гуфте сай. 790,000 сум. 6 сотиқа масоҳат бениҳоят калон, дорои 5 ҳуҷра. Остальни маълумотша рақамҳои ахираш 25 да
метавонен занг занем бачаку азиз. дар видеое ки мондем лайк монен, дар комментараш аз куҷо хона дар корай нависонен, худо хоҳад ҳаракат кард навор мекунем. Ана иҷа пушти хона. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 3 сотих замин ва 5 ҳуҷра дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. 990 000 мега. кадомитон харидоред, занг занед. хона дар поёни Гипразем, маҳаллаи Пахтакор. роҳ асфалт, маршрут аз назди хона мегзара. мактаб, поликлиника дар наздикии хона ҳастай. беҳуда намехаридагиҳо ташвиш натен. 10 000 кам 1 миллион сомонӣ. дар 3 сотих сохтан, 5 хона кадан. аз таълим маълумотшам бигирем. хоб аз куҷо хона, замин, квартира дар корай? Дар комментария нависен одамое ки дора, баъд мо дароӣ мекунад дӯстон. вақте ки комментария дидан талаботи территорияи хонаҳо ҳастай, баъд чикор мекунад, равон мекунад. фақат шумо коммент кунед ана пушти хонаи имрӯзаи мо. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. ира заминам қабул кунем мешавад, ки ду хонача дора. хоб хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ мегиремш. дорои 4 сотих масоҳати 4 сотих, яъне ки 2 ҳуҷрага кардагӣ. ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. 255 000 нархаш. фурӯшӣ 2 сотих, 4 сотиха, 2 дар хона. беремонд. хона Душанбеда, ноҳияи Фирдавсида, поёни бозори Корвон. раҳи графзавод. маълумоти бештар бо телефон. ирӯза навор дӯстон тамом шид. 12 эълон ба чизе ки ёфтам, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат кардам, навор кардам без пропускат. бо далчи WhatsApp мегзорам, рӯй кунен, навор карда рекламада гузорем. чизе дорен, ҳаракат карда видео навор кунен ёки суратҳои хушрӯ бигирен, адресоша пурра карда нависонда рӯй кунен. якта лайк монен, дар каналҳози подписатсия кунен ки мақсад подписчикҳо камайда бачад.